салом алайкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуди мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бореаввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ва навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мои Honda мебошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошини фурӯшӣ, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин бе камбудии задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 299000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 88 98 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% бе камбудия, кондитсионер 100% кор мекунад, пешкаш 100% кор мекунад, мотор 100%, хадаҳои 100%, мошин бе камбудия. қарор дорад ин мошин дар Ҷаббор Расулов. нархи мошин 75000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 488000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 40 26 28. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеи мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷатош будшидагӣ, просто илтимос журналистҳо занг назанед, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Роғун. нархи мошин 13500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 88000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 42 05 05. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, мошин классик, танҳо як даст гаштагие бо бензин гаштагие, ягон расход надорад, бисёр арзон ҳам мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 67000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 436000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 984 81 00 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин бе камбудия, задагӣ надорад, пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 254000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 21 24 32. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2012, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошини фурӯшӣ, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кам расход дорад, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 98000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 638000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 16 44 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, хадаҳои 100% газ бензин кор мекунад, документоши 1 сола, 4 баллона, аккумулятор нав, краскашам созай. қарор дорад ин мошин дар Ёвон. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 98000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 46 56 57. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад, ки соли барори 2001 объем мотори 1.3 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст рошно мошини фурӯшӣ нарӯшки камтар кор дора, дига ҳама 100% камрасход. Харидори аниқ бошен, занг занен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. Нархи мошин 44000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 286000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 881 00 31 15. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад, ки соли барори 2007 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад. Мошин 100% харидори конкретни, занг бизанен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. Нархи мошин 73000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 475000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 908 55 55 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад, ки соли барори 2008 объем мотори 4 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Тонировка документ дорад, 5 моҳи дигар мондагӣ, кондитсионер, монитор, камера, мотори коробкаш ҳамаш 100%. қарор дорад ин мошин дар вахш. нархи мошин 95000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 619000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 31 54 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад, ки соли барори 2007 объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола ҳуҷҷати тонировка дорад, гази евро 4 дорад. мошин бе камбудия. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 78000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 508000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 55 55 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад, ки соли барори 2011 объем мотори 4 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дубай, мошин 100% тонировка надорад, документ 6 моҳ, масъала нав, ходовои нав, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 97000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 632000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 05 00 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад, ки соли барори 1996 объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст рошно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад. боз савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 48000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 312000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 63 21 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад, ки соли барори 2005 объем мотори 4 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин мошини хуба, ягон камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад, варидкардагӣ надорад, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 70000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 456000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 58 58 58. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад, ки соли барори 2003 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст рошно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 12000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 78000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 60 61 70. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯши мо Пеластра G мебошад, ки соли бароришаш 2000 объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка пеидашаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин моториш 1.6 16 клапана, кондитсионер 100% кор мекунад, мошин камтарак краска кор дорад. Тамом қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 234 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 93 66 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.